дар тоҷикистон вақти аблава сар шуд, аммо падару модари ҷавононро дастгир карда ҷазояшонро медиҳанд, то писаронашонро аз Русия бигӯянд ки ба тоҷикистон баргарданд ва ба хизмати ҳарбӣ раванд. тамошобинони гиромӣ, то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва аз ин хабари муҳим бедарак набошед. то якчанд дақиқаи дигар бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов. муҳоҷирони муҳтарам, таҷуз авто дар хизмати шумо ҳаррӯза тайёр аст ки шуморо аз шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург ва Краснодар гирифта бо нархҳои дастрас то ҳудуди Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бурда расонанд. агар шумо мушкилӣ бо ҳуҷҷат доред, инашро ҳам ҳал карда метавонанд. барои маълумоти пурра ба шумораи зерин дар тамос бошед. ба камияш 3 нафар аз шаҳри Исфара ба радиои Озодӣ шикоят карданд ки ба далели ба артиш нарафтани писарони хонавода волидайн боздошту бозпурсӣ шуданд. мақомоти Исфара ва ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ мавзӯъро расман шарҳ намедиҳанд. як мақомот аз ҳукумати маҳаллӣ бо шарти фош нашудани номаш гуфтааст ки касе боздошт нашудааст, балки ба сокинон фаҳмондаанд ки фарзандони худро бар асоси қонун ба артиш фиристанд. абдулло ансорзода, сокини 19-солаи маҳаллаи Сурхӣ ҷамоати Чоркӯ мегӯяд, як моҳ пеш барои кор ба Русия рафт, вале то ҳол волидайнаш дар азобанд. ба қавли Ансорзода, мақомот 3 рӯз пеш падараш Ансорхон Ҳафизовро ба шуъбаи маҳаллӣ як сохтори интизомӣ ба Чоркӯҳ бурда, то ҳол раҳона кардааст. сабаби боздошт шудани падарам сафари ман ба Русия ва довталабона ҳозир нашуданам барои хидмат дар артиш будааст, гуфт 30 сентябр дар суҳбати телефонӣ аз шаҳри Москва. абдулло Ансорзода мегӯяд, бо вуҷуди он ки падарам дар боздошт аст, имкони иҷро кардани хоҳиши ӯро надорам ва наметавонам ки ба Тоҷикистон баргардам, зеро аз корхонае ки дар он ҷо фаъолият мекунам қарздор ҳастам. тамоми санадҳоямро корфармо гирифтааст. ман чӣ гуна ба Тоҷикистон баргардам? дар шаҳри Москва ба ҳайси боркаш кор мекунад ва корфармо ӯро барои шикастани як дастгоҳ қарздор кардааст. шароит надорем, падару модарам бекор ҳастанд. баъди хатми мактаб ба донишгоҳ дохил шудан натавонистам. 3 рӯз пеш аз телефони падарам ба ман паём доданд ки нусхаи шиносномаатро фирист, билети ҳавопаймо харем. гуфт ҳуҷҷатҳо ҳамааш дар дасти корфармо аст ва ман омадан наметавонам, нақл кард ӯ. хушзод Зулфиқоров, сокини ҷамоати Ворухи Исфара, низ айни замон шикоятро дорад. ӯ рӯзи 30 сентябр ба радиои Озодӣ гуфтааст, амакаш Ниёзбек Зулфиқоровро барои нафиристодани писараш ба хизмати ҳарбӣ дастгир карданд. Зулфиқоров мегӯяд, мақомоти Ворух аз Ниёзбек Зулфиқоров талаб дорад ки ба писараш Хушдил занг зада ӯро маҷбур кунад ки ба Тоҷикистон баргардад. хабари боздошти амакашро ба матбуот расонидем. яке аз наздикон ки акси амакашро фиристода буд, ӯ низ боздошт шудааст, дар ҳолате ки рӯзи 2 октябр билет дорад ва бояд ба Русия равад. Афзуд Хушзод Зулфиқоров. дар ҳолате ки ин ду ҷавон ошкор аз боздошти падару амаки худ хабар доданд, ҳамсуҳбатони дигар розӣ нашуданд ки номашон ошкор шавад. як сокини ҷамоати Ворух мегӯяд, ба хотири ин ки дар бораи сафари писараш ба Русия ба мақомоти маҳаллӣ хабар надода буд, 3 рӯз бозпурсӣ шуд ва ҳоло дар озодӣ аст. ин зан безикри номаш гуфт, ӯро замоне раҳо карданд ки дар бораи писараш тамоми санадҳоро ба мақомот пешниҳод кардааст. ба мақомот гуфтаам ки писарам дар Русия таҳсил мекунад ва ман ҳамаи маълумотро пешниҳод кардам. дигар ягон мушкил нашуд ва ман ҳоло бошад дар озодӣ ҳастам. дар вазорати дифои Тоҷикистон гуфтаанд ки масъули ҷалби ҷавонон ба артиш мақомоти маҳаллӣ ҳастанд, на онҳо. як сокини ҷамоати Ворух дар мақомоти маҳаллӣ безикри номаш гуфтааст, ҳамон қувваҳои мусаллаҳ ва нерӯҳои сарҳадӣ ҳастанд ки мо орому осуда мехобем. агар касе ба хизмати ҳарбӣ наравад чӣ? ҳоло дар ҷамоатҳои Воруху, Чоркӯ, Сурх ва чанд деҳаи дигар як тамоюле аст ки бача мактабро хатм кард, ё ба донишгоҳ дохил шавад, ё ба Русия равад, ё саросима оиладор шавад, то соҳиби 2 фарзанд шавад ки хизмати аскарӣ наравад. ин ҳамсуҳбати радиои Озодӣ гуфтааст, касе боздошт нашудааст, балки бо онҳо суҳбатҳо ва корҳои фаҳмондадиҳӣ баргузор шудааст. раисони маҳалла мегӯянд, онҳо миёни ҷавонон барои хизмат дар артиш корҳои зиёди таблиғотӣ мебаранд ки ин кори маҷбурӣ нест. Ғафурҷон Ҷураев, раиси маҳаллаи тоҷикони ҷамоати Ворух, рӯзи 30 сентябр чунин гуфтааст,
даъват ҳеҷ гоҳ маҷбурӣ нест. худи ҷавонон аз Русия омада ба сафи артиш мепайванданд. шикояти баъзе сокинони шаҳри Исфара дар ҳолест ки рӯзи 1 октябр даъвати тирамоҳии ҷавонон ба артиши Тоҷикистон расман оғоз мешавад то охири моҳи ноябр идома меёбад. дар мавсими тирамоҳиву баҳории даъват гузоришҳо дар бораи ҷалби иҷборӣ ва ё аблава нашр мешавад ки сокинон мегӯянд афсарони комиссарияти ҳарбӣ ҷавононро аз роҳу кӯчаҳо дастгир карда ба артиш мебаранд, сипас хонаводаашонро дар ҷараён мегузоранд. ҳомиёни ҳуқуқ ин шеваи ҷалби ҷавонон ба артишро амали ғайриқонунӣ меноманд ва мегӯянд даъват ба хизмати ҳарбӣ бояд танҳо аз роҳи қонунӣ сурат бигирад. дилрабо самадова раиси созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ гуфтааст дар бораи аз роҳи ғайриқонунӣ ҷалб шудани ҷавонон ба артиш аз матбуот ва шабакаҳои иҷтимоӣ мешунаванд, вале сокинон аз тарс ва фишори мақомот расман ба онҳо шикоят намекунанд. дар мавсими баҳории даъват ба сафи артиши Тоҷикистон низ аз Исфара аз ҷумла аз ҷамоати ворух шикоятҳои зиёде расида буд ки мақомот волидайни ҷавонони синни даъватиро ки дар муҳоҷират дар Русия қарор доранд боздошт карда шарт монданд ки онҳоро то замоне ки писарашон аз Русия баргашта ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ нараванд дар боздошт нигаҳдорӣ мешаванд. шумо дар канали Like TJK қарор доред. мо ҳамеша сипосгузорем ки шумо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро қадрдонӣ карда лайк мемонед ва ба дӯстонатон мефиристед. ва аз тарафи канали Like TJK ба шумо бародарона насиҳате карда мешавад ки ҳар ҷое бошед ва дар чӣ ҳолате бошед бо зикри худо бошед, намозҳоятонро тарк накунед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон салаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед то аз шафоаташ бенасиб намонед. Ablava. Xizmat. Dadu sıxıma kamera. Ama göçkün olsa bu kesiliş girer mi kaldı? Ama ne kulun tarafta mı gireceğiz ama? Dasını sorsan. Hey, ameş Kaşım nama. evram mı tutu? Lu bojo miram. Sorma şan sonu miram. Undor daste, hey? Ameş nama. Ameş nama. Abla boşuna yaktı pisardın ekmeği. Undor daste. Normalni qiliq kuni bo'shaq shoma ku. Neden ko'nji va ajli boy. Dalba yo boy. Tu bile. Undor daste. Ameş nama. Mi kor mumkin mi asla shu? Undor Mi kor daste. mumkin mi? Gila. Ne? Mi kor mumkin mi bu? Mi kor ben önce korkum ne kadar mayda. Şiya bu kapadı. Ameş nama. Araba şey, altıma şey, dolaba şey koydu, koyarsa. Урок мегайха. Не трогайте, не трогай, не трогай, гражданское общество не трогай. Хазор пакиш гундайса.
همه شما را ببینید Leider